Ассалому алайкум тамошобинони канали Маъмурҷон. Бародаро, имрӯз 4 январ 2024 сол 1000 рубли русӣ баробар ба 118 сомону 50 дирам қарор дорем дар молбозори ноҳияи Ҷалолиддини Балхи, Калхозобод, Панҷшанбе-бозори Узун, вилояти Хатлон. Навор кардем молҳои савдошидагӣ, буқачаҳо, ғуноҷин, баъд гоҳҳои гусоладор, буқои калон, хӯроки чорво, скутер, ҳамаи намуди мола навор кардагем. Видеоро то охир тамошо кунед. Касоне ки дар канали мо меҳмон ҳастанд, ба канали мо подписатсия кунед. Яктаи лайк барои пешравии канал. фикрои худтонро дар комментария бинависед. молҳои савдошидагӣ ҳаст. мо видеоро сар кардем. Мана мотосикли японский 12000 мега нархша савдо мешава. солш чанда мегум намедонам, мега японский будааст. Normal پامور در کار نیست کم یا بریم لبای گهی دمه میزنم و کم خشگم میزنم پنجی مای فرق کردم مای پنج مرکز نه افغانستان ما همو جیه نمو ما پرکورم پنجی як асози 8000 када истад. нархҳои скутер. скутери эронӣ будааст. солш 2021. ина нархаш 7500. 2021 нархаш нархша гуфтем. рақами телефонам онҷа ҳаст. солш 2021 истеҳсоли эрон. номер нарх бо савдо мешавад. иш Корея хто медонад. скутеро иш 15-14 фелан. Уни ели неча? 14 ма? 17. Дahum сол будааст. солаш ина нархаш 6500 бо савдо мешавад. ина рақами телефонаи скутерои корейски хто медонад. якта эронӣ, якта корейски. харидоро боша, рақамоша дидем. мана хӯроки чорво, яи арпаю гандум аралаш будааст. 4 сомони килош. яи ҷармаи ҷигорӣ, дони холӣ 3 сомон 70 дирам килош. и сутақати задагай. сутақати задагай 3 сомону 50 дирами килош. нархи ҷигорӣ 3 сомон килош. биям шу нарх мекин 3 сомонӣ. наиш ани хитой айна иша камтар дига намудай намедонам. 3 сомони килош ҷигорӣ. мана 4.5 сомон ҷавли месни килош. биям шу нарх ишам 4.5 месни. бринҷол 12 сомон килош. сорти қизилқуртика ин 12 сомон килош. о бародаро, ина ай моли савдошидагӣ сар кардем. чори гусфанди барадор савдошида 2000. барачаш хушқорча 2000 сомон ҳозир савдошид. $2000 сомон савдошид. бародаро, ина дутта карпачаи фермагӣ савдошид. буқачаи ҳардаш 9400 сомонӣ
savdo shud. Ba firm ki dehqon xaridagira bu fikrotunu dar kommentar binavishing. Hamil ba narxish mearza yo ne? 4700 pul megirad. 4700 rafta. Sahar amira 9000 karda ista bu. Kontrakt peşe 20 minut peş amira. 9400 da ki savdo shud mana suma hisob karda ista. Ay peşam tamusha kunam. Ya Karpatov tamusha. Benim syomka zo'r. Ya pafushkam paham xushro'y. Fikrotunu dar kommentar binavishing. Ba narxish arzanda yo ne? 4700 9400 har dish yak joya savdo shid. Barodoro ina ditta qachay mayda savdo shidesta. Xaridor 6000 presidesta. Har dish yak joya 6000 presidesta. O'zirashda dodagi nesoyish. Bu mebinem. Chand xush mekina, chand mefroya soyish. Qachay mayda. Barodorshona miyona. Zuri badamne, qachaqi badamne. 3000 kardeste. Har şey yak joya. Yak подписчик сар нависонда будай. Сар қати комментарийшо хондум. Қачай майда съемка гуфта буда ина. Рӯи шумо қачай майда яъни савдошидагиш 2200 наҳози харид мо мефурӯшаира. Ой камтар амҷа места бо бозор сар шавад. Ира ба фурӯш мебурам. 2200 харида. Қачай майда. Чанд savdo shida aka? 42 ina. Gunojincha, mo'yini za. Çan surat mı? Bakışdan ham so'zay. Ne mola megirim faqat. Faqat mola. Surat bu amiya. Çoru dusa. Ne beut? Beacha bes. Ina gunojina ay pesham tamusho kuni. 4200 xarida. Hozi barakashi. Ina sumsha hisob qilasiz. Ne hangi bu kaç ay? 2200 savdo shidagi. Barodoro ina gunojinoy 4200 8000 ina ish 8000 ya ina ish 8000. Nosh 7000 ya. Gunojinoy ina bu kaç ay? Bu kayna yakasiya bu povdas. Sham Haftini testa bu kankalar var. Haftini. Xo'p, ija o'g'nojinoy mayda do'shtasiz. Ina. O'g'nojinoy maydash. Shashini mazorian savdo mishava. Detay maydash. O'g'nojinoy pahmi xushroy. Neyosh 7000 ya, detash. Афазари ҳам муомила дорам. Бо ягон шоли савдо шава ба қаб куне нишон метем иншоалло. Вали ягон таш савдо шава бозор гузаштам омада буд савдо шидам. 6 немене дутай майдаш 7000 инош буқа ҳафтини инош 7000 усунуш 8 ҳафтини ман хелайна. Barodoro ina yakta buqay karpachay diga savdo shidesta. Sahar 52 kada o'zi xaridor 5050 somoni karda ista. 5050 o'zi karda ista. Xudagine sahar 52 dodam. Medodum ham 52 medodum. Ay 52 bolo mebroy ba metmega so'yish. Xaridor 5050 somoni karda ista.
Sonra yine bu buqachayi دیگه savdo shidesta, ne yakın şart. No deyim, şoz başama peş nişon etdi. Yine deyim şart. 8000 har dusha yak joya sahar kaday, o'zi bu ayvayda kamtar pursidesta. 8000 sahar karda har dusha yak joya. Jodi bu yağ nojini دیگه savdo shid va ham o'zi naqsha mefahmi. Dutta buqay دیگه buqa baroyi bastan. 7000 buday narxиш savdo meshavad. Muomila dora. Haftinimi savdo mesham. Aka bozor chanka. Bozor kadagish. 63-65 bozor kadagi. Ina Karpati دیگه. چند گرفتی چند کدیرم 7000 خرید است 200 سوم بالایی دیگه بار گفته است جوراش بوده برای همین میگه 100 سوم 50 سوم بالایی میتونید است یا سولا بود مثلا 7000 خرید است 72 بگی میگه 200 سوم بالایی خریدار نمیگیرم یا غنوجی savdo shid 4000 200 сум болои мефурӯшам мега 200 сум болои биги бар мега харидор боша харидор 100 сум мондест бошта я да бухай Karpat monand va savdo 5400 Yonush darozu xushro'yi qadish pastar edi 5200 ma fahmisham xuba mo'li fahmi shu tan tanishibni 5400 ko'zi barakat gap qachay mayda برای подписчикои ки бхачаи майда пурсида буданд 4 мега савдо мешавад Аканазана то 3600 бозор кардам 3400 3500 3600 бозор кардам я ду гуножини фасон барои молкунӣ Талониш 5000 savdo meshava майдаш 5000 savdo mesha ne майдаш neиш майдаш 5000 savdo mesha 5000 savdo mesha bozor har dusha yak joya 4000 9000 kardeist Yaktım kaçay diye savdo shid. Amray ya i 20 savdo shidaga i 25 savdo shidaga. Mamur az yaşam ya. 2550 somoni savdo shidaga. Ma kalontarin go'y busulvadori bozor омадааст. Нарша 26000 мега Карпати тоза. Бусолаш буқачаи сиям. 26000 нархиш савдо мешавад. Бозор 20000 то 21000 кардеста, неки наметим мегам. Бегаи ина.
бегаи 10 литр шир медода як вақт бегаи саҳариша гусолаш мехӯра мегӯяд. Саҳариша гусолаш мехӯрдааст як вақт 10 литр шир. Karda surat gibi azemiyor. Ята гови арзони дига савдо шудааста 8500 бозор кардааст. Гусолаш нар мода? Гусолаш пачай. Чо-чо. Ҳаштинимда надодааст. Ина моли очабача, ина бухача, бухачаш калони хушрӯай. Ҳар душа як ҷоя 18000 мега савдо мешавад. Бухачаша 8000 кад мега агар рост боша. Сути борми бана ёхми? Сути. Камтара шир доштааст, ҳамон бачаш мемакидад тамом. Намеҷӯшем мега. Икам bir joyda nech qildi? 8. Yo bozor. Har dusha yak joya bozor 4.5 15 karda istavda. Ucha bachara yak joya. Hamın bu kaç durulda ayır. Milyon darozu şuru ayır. Pahmişam sözayım. Tamam çok ne çıkıyor? Pahmiş şuru ayır. Ya var o daro. Goy gusoladori fason. Vale olamaz. O narşa 15000 mega savdo meshava bozor 12.5 kadesta o'zi 12.5 purstesta dadaginash gusolash mojincha yo deimzo yo seimzo deydi. Ona pursidam ona shoxosh xito xulosa birore yo deimzo yo seimzo ina ma'lum aydi. Shirish sahar bega ay 4 litr to 6 litr da chen kadagina istemiyor lekin ani xasta 4-5 litr to 6 litr astaymiga 12000 ve 12000 o'zi karda istadi. Ne soyu? Soyu şan kamer ke. Ne soyu bir şey ne? Kamera kamer pe khidmesh. Ya kam xaridora ya? Bak o hafta دیدم تا kamer kadi. Yedam ama o bega mebinim. Mana. Çoçoş. Boşavam bu kim meşavam? Yine merak ne var bardo. Çam bromadi aka. 12700 bromadi. 12700. Ина ята дига очи бачаи зур мана. Уножниша тамошо кунеш ки зура. Дилетри 4 литр шир дора мега барои ки гусолаш калон шидагиай. Ҳар душа як ҷоя бозор 9000 пурсидеста. Ай 9000 то 10 таран. Да ҳам саҳар кадагиай, ози 9 та пурсидеста. Саҳара торикида, ози ҳам саҳараю. Саҳари бар вақт 10000 пурсидагиай. Ози 9 та кадеста. Ҳар душа як ҷоя. Не якта гови зура тамошо кунед. Гови зуриша ози ай гусолаш мебинед. 15000 мега нарша савдо мешава. Не бухача гусолаш тамошо кунед чӣ хел бухачаи фасуна. Гусола амиқа мешава. Я тамошо кунед. Иншоалло сумуш айна гусолаш мебурояд. 12800 ҳар душа як ҷоя бозор кардестай. Ширша пурсидем, ширша мега ани гуфта наметонам. Ҳамин чанд қа хушрӯ нигоҳ кунед, ҳамин қадар ширсоз метия мега. Камушта ҳамин 5-6 метия иншоалло. Я чочош ҳамидем байншон кушоди хушрӯай. 12800 бозор кардестай, надодай 12800 да. Ина гови арзон савдо шудааст, гови гусоладари арзон. 9000 нархиш савдо мешавад, гусолаш мода. Чанд имзои будагиш ҳама напурсидам. барое ки аниқша фаҳмида наметонӣ. Ина шохоша сиёмка кардем, аз шохош хитон хулосида мебурорем.
боз дандоношои харидор дид дандон дора шохоша шуд бинен шохош ҳами шохои модарзод шай шохош метавонед хулосотона брорен ина чочош 9,500 нархиш савдо мешава 7,000 рози пурсидаста 7,500 пурсидаста ина харидор усулаш модар ҳами зури зур бигира 7,5 мегира агар ягон деҳқон қиматтар нагира шириш ҳами гоҳи маҳаллӣ худо медонем 4-5 литр шир дорад бояд пурсиданда ягон ҳоҷат нест 7,000 то 7,500 кадеста мегӯ на буқои калони миёндарози хушрӯ буқои карпат ду табуқа 45,000 мега муомила дора буд дута калона ҳамиду калона 45 мега муомила дора буд оли бозор конкретно нарх накардааст нияти дига майдашаш ира 16,000 мега муомила дора ина як буқа савдо шид 8,600 сомонӣ қай пародни хушрӯай барои баста паҳмиша тамошо кунед анаи буқара бинед 9,000 будай нархиш 83 бозор када 8,300 сомонӣ парода қай кал оли гусула буда ина буқачаи карпате ки ҳами саҳар торикида савдо шида буд рӯзона тамошо кунед 9,400 сом ҳардуш якҷоя савдо шудагия 4,700 ина каседа нархи ҳами хар интересно боша хари мода чанд та зоидагия буғузая бачаш хонада бебача як та зоидаги будааст бачаш хонада худаш тоқа оли калон шава 500 сом нархи савдо меша бозор 200 кадааст хари мода харредка медорад барои ҳами коям така такои афғонӣ омадааст бародаро 3,500 сомонияи савдо мешава дута ина найдимша 3,500 муомила дора як кас сози харидор омад ай 5 поён савдо дошта боша савдо кунем мега соҳибиш мега не ай 5 боло меброем мега харидор боши